ҳамдиёрон азиз 15 сентябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Чорбоғ ба шумо нишон медиҳам шоҳалафро. ин бу дарав кардани як ҳафта пеш, он дар як ҳафта инқадар шудааст. чӣ гӯям, ҳама тарифа задем. акун дар бораи шоҳалаф гап донам. ин алафи бисёр сола мебошад. як шиноне 10 сол меравад. дар як сол бо 20 зиёд мекунад. ин соли оянда 20 не мумкин 40 зиёд кунад, барои ки алака 20 шуд. ана бисёр хӯроки хушсифат мол инро нағз мехӯрад, ба монанди ҷугори тарак. ҳар як мода як бор медаравед. мана ин алака 3 маротиба даравидем, ин 4 маротибаш. ин моҳи 3 апрел шинондагӣ будам ба гумонам. ана ин ман дар рӯи замин шинондагӣ, шумо дар рӯи замин намешинонед. шумо ҷӯяро чуқур мекунед, ранги ҷӯяи тарбуз. баъд мо байни ҷӯяи тарбуз мешинонед. байни ҷӯя хел 1 метр биёяду ин хел 50 сантиметр биёяд. агар ин пур карда меравад. ин пресс ҳам мешад, силос ҳам мешад. набинед бихнаш хел мебурояд. набинед як дона будам инҷа баҳор як қиёмат шудааст. набинед он қадар бисёр шудааст ки ин агар шумо 1 сотиқда 1,5 дона шинонед, соли оянда 1 гектар заминда мекучонед. 1 гектар замин кунед, агар 1 гектараш ин шоҳалаф якум сол 500 тонна, баъд сеюм чорум сол то 800 тонна алаф мегиред. хушк ҳам мешавад, пресс ҳам мешавад, каҳ ҳам мешавад. бо аз ин хӯроки мурғ ҳам тайёр мекунанд орд карда, бо ҳамроҳии дигар маҳсулотҳо. ва хулоси гап ки шоҳалаф гуфта номи тоҷикӣ нест. шоҳалаф номи аммо хориҷӣ ҳаст. кинг рас. кингаш шоҳ, грасаш алаф. шоҳалаф номашро мо намондем, номашро худи ҳамун ватани худаш мондагӣ аст. шоҳалаф дар ҳақиқат шоҳалаф мебошад, шоҳи алафҳо мебошад. ин гова метиҳад ку гов ҳайрон ки инра чӣ хел хӯрад. ҳамин қадар дулунҷа мехӯрад гов, инро нағз мехӯрад. бо гӯсфандиш ҳам ҳаст. инро гӯсфанд ку мехӯрад, бо махсусан гӯсфандиш ҳам ҳаст. ана ҳамдиёрони азиз, ан ин шоҳалаф агар шумо аз мо дархост кунед, мо ҳатман моҳи ноябр пулашро тиҳед, моҳи феврал оварда ба шумо метиҳем. ана ҳамдиёрони азиз, рақами телефонамро мемонам, муроҷиат кунед барои шоҳалаф. ҳамин шоҳалаф мушкилии алафи шуморо ҳал мекунад. 100% мушкилиро ҳал мекунад, зиёдатӣ мекунад. шумо алаффурӯш мешавед. фермаҳои гов дошта бошед, агар мушкилотонро ҳал мекунад ин шоҳалаф. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед.